لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. имрӯза влогмона дӯстони азиз аз хӯроки абед тайёр кардан сар мекунем. дар абед ман анами хел хӯроки диетически тайёр кардам. дар хӯрок мон анами маҳсулото рафтаг. ман як дона марға мондум дар об ҷӯшидаг, якум обша рехтум, дуюмбора бо оби хунук андохтум. анами хел баъдан дар даруни об мон андохтем кабачки, помидор, болгарский пиёз, сабзӣ, камтар намак. хӯроки мо аллакай тайёр шуд. тамошобинони азиз, анами хел дар тарелка ман хӯрока кашидум. насиб иншолло барои дастархона мебаремша. дӯстони азиз, чӣ хеле медонен, дар влогои пештара ман гуфтум ки касал шидум, 9 рӯз дар балниса ман хоб кардум, лечени гирифтум. касали мара панкреатит гуфтанд духтуро. баъд гуфтанд ки фақат диета мекунӣ, чизои ҷӯшондагӣ, намакш кам, ҳама хел чизо мехӯрӣ, нон мумкин нест. ман нонам намехӯрам тамошобинони азиз, барои ки мада мумкин нест нон хӯрдан. дар ҷа боша тамошобинони азиз, ҳамо бульёни мурғда бегони дар ин хӯрок тайёр шуд. хӯроки шомай бигем. ҳам бульёни мурғда ман якта зувола гирифтуму брида ам бульёнда андохтум. вай картошка, кабачкиша майда майда реза кардам, дар ҳамин бульён андохтум шона. баъд нам хел бигем хӯроки шом тайёр шуд. инам хай хӯроки диетически шуда. дӯстони азиз, диета беҳад қиин дай карданаш. одам мақсад агар ягон ҷо дар накунад, ба фикрам диетара уқад наметавонӣ тоқат карда да. як рӯз ду рӯз мекунӣ, бо ҳамон чизое ки дилат мекаша, хӯрокҳои ба мазза мехӯри авайора. ман аввал чанд борам хе диета мекардам, наметавонистам. хуби хуб як ҳафта ман диета мекардам бо чизои ба маззаю ширинию руғанӣ бигем ба маззагӣ дилам мекашид, ҳамора мехӯрдум. диетара бигем то охира намебурдум. боз як барои саломатӣ дигар илоҷ нест, маҷбур диетара кардестам. хай як 20 рӯз зиёд шид. ман ҳоли ҳисоб накардам да чанд қашидаам духтур буромадан. ман ай ҳамон вақт ман дар диетаем то ҳозира. тамошобинони азиз, ман нон тамоман намехӯрам, фақат чизои ҷӯшондагӣ бо ҳаваям портсияи хеле бигем кам, бисёр не кам мехӯрӣ. бисёрам мумкин нест даже бо ҳамон чизои ҷӯшондагӣ. неки ман қариб 10 кило вес партофтум. тамошобинони азиз, тамошобинони азиз, хаям хекадама диетара гузарондестам. неки беҳад қиин дар диета кардан, чизе ба мазза дилам мекаша. неки ман вай мекунам, эҳтиёт мекунам, намехӯрам, кӯшиш мекунам ки нахӯрам, диетама ба ҷо биёрам бигем. то охира мара гуфтан камашда 1 сол ҳама хел диета кун, баъдан мумкина чизое ки мисол дилат мекаша хӯрдан. неким ҳаваям камтар бигем мечаши ҳамура тамом, то сер каданта намехӯрӣ, мумкин нест. барои ки ман ай ҳамин касали ҳамин панкреатит ман 3 бор дар балниса ғалтидам. тамошобинони азиз, инами дафъи ки ахирон ғалтидам, 3-юм бор буд. барои ҳавай тарсидам, дига намехоҳам балниса рафтан. врачо даже мара ҳамин дафъа ҷанг кадан ки чӣ ба ки ту эҳтиёт намекунӣ, медонӣ ҳамин касал ҳастай дар шумо, мисол чӣ хел мекунӣ, бо ҳам чизои сахтия мехӯрию худа эҳтиёт намекунӣ. саломатии ҳар як одам дар дасти худша, бояд худат саломатии худа эҳтиёт кунӣ, нигоҳ кунӣ. агари хел нигоҳ накунӣ, эҳтиёт накунӣ, баъд ҳамин хел ҳар рӯз балнисада ғалтидан мегирӣ, дига касалодам гирифтор мешавӣ. ай рӯи ин касал эҳтиёт накунӣ гуфта мара врачо бисёр ҷанг кадан ҳамин дафъа. барои ҳаваи дафъа ман чӣ қадр сахт диетара қапидагим, чӣ қадр сахт эҳтиёт кардестам. вообще нон намехӯрам, баъди 6 моҳ дига ягон хӯрок намехӯрам. ҳамин хел тамошобинони азиз, хай худованд ҳеҷ ка касал нашава. неми дар рӯи дунё аз ҳама чизи беҳтарин чист саломатӣ. саломатӣ боша, одам хурсанда. як ҷо касал меша ё ки бемори, одам беҳад зиқай, хел дилмонда мешай ҳама чӣ. барои ки тана бигем ки тану ҷони сиҳат надорӣ, зиқ меша. ман дигарора намедонам, ман худ мами касал мешам, дига бовар намекунам ки ман соз мешам. вай намекунам да, умед намекунам ки бо ман соз мешам, бо ҳама хел мегардам. неким хай ҳамаш дар дасти худованда, бо розигӣ худованд. мисол худованд шифо метиҳад, бо мехезӣ намехе мегарди, гап мезанӣ, бигем зиндагӣ давом дора, бо айдами корбори зиндагӣ мешавад. ҳазорон бор шукр мекунам назди Аллоҳи меҳрубон, тани ҷони сиҳат ва шифои комилам дод.
خدا شکر از سلامتیم خوبه، هیچ یکم در نمیکنه، دیتم با جا آوردستم، یکان خطاگی نکرده. از همه چیزی بهترین در روی دنیا سلامتی تماشابینان عزیز، سلامتیتون احتیاط کنید. در جبوش تماشابینان عزیز ما کمتر مانتو کردم و چم اومده بود مهمونیم، برای چم هم خیلی مانتو کردم شه. مانتومون خوراکی شام بود. بعدن از ولای مانتو خیلی کم میمونه که ای براشم خیلی بگیم زیادی کرده گیره ما گرفته کمتر بای کدم سلیچ مسئله شکیدم شه بگیم پیچوندم و رنگ فتیلی ورقی شید. بعد دخوفکه من کار نمیکنه که دخوفکه نداریم بگیم. بعد گرفتن همه خیلی رنگ ارزق مخبر کردم بریدم و ارزق ورقی شید بگیم پختم شه کمترک دروش شکر چشیدم. تماشابینان عزیز ولاگ امروز را در همینجا با آخر میرسانیم. در آخر ولاگ چی گفتنیم با کلی بیماران روی دنیا از خدای بزرگ مهربان طلب کنم دعا گویم که همگیشان شفای کامل بده. خداوند از روی جوگای بیماری بخیزانشانه. خیر در پناه خدا باشد مردمی خوب مسلمان روی دنیا. خداوند بزرگ مهربان همگی تا نگهبان باشه. تا ویدیوی آینده در پناه الله مهربان باشد.